салом мардуми бухтар. дар шаҳри бухтар мағозаи расмии ҷак шуда шуд ки танҳо ба шумо мошинои оригинал пешниҳод мекунем. мисли баъзе магазинҳо мошинои дубликатро оригинал гуфта ба шумо намефурӯшем. мошина дубликат мебошад. дилхо намуди мошинои дубликати ҷак ҳангоми тоза намудан номаш тоза мешавад. яъне ин ном дар ӯзбекистон задагӣ аст ки аз хитой намебиёяд. ва мошинаи оригинал бошад номаш тоза намешавад. мошинаи оригинал дорои печат мебошад. дар таги мошина номи мошина бо печат. дар бари мошина печат дорад. дар бари мошина печат дорад. дар иштамонак печат дорад. ва кадом моҳ истеҳсол шудааст аст 9/2025. чихеле ки гуфтем мошинаи дубликат алохон тоза мекунӣ ва ном тоза мешавад. мошина беном мешавад. ҳама намуди мошинаи дубликати ҷак ранги боло аз ранги навиштаҷот фарқ мекунад. яъне ду ранг мебошад. вале оригинал як ранг аст. ҳам боло як свет, ном ҳам як свет. мошинаи дубликат дар зерашон печат надорад. дар бари мошина печат надорад. QR-кодашон кор намекунад. дар мағоза ҳама намуди мошинаи дарзудӣ ҳаст. беқайчӣ, қайчидор ва автомат. дилхо намуди мошинаи дарзудӣ ҳам низ дорем. оригинал бо сифат ва кафолати хуб. бурдарасонии шаҳри бухтар ройгон. дигар минтақаҳои тоҳисон ба таксиҳо ҷо торҳамон мекунем. барои маълумоти бештар дар рақамҳои зернавор буда занг занед.